Ассалому алайкум дӯстони азиз, бори дигар хушомадитон ба шабакаи Ҷаҳон ТВ. Мана имрӯз мо қарор дорем дар вилояти Суғ, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҷамоати Хистиевард. Дӯстони азиз, мана чӣ хеле ки дар намор мебинедон буқачаҳои привозной пародошон, мана авликӯл ҳай, мана инҷа грейфорташам ҳай, қаветашанда лимузинашам ҳай. Дӯстони азиз, инҳо ҳамаш барои фурӯш. ин буқаҳо дӯстони азиз, давлати Русия омадагӣ чӣ хеле ки дар намор мебинедон ҳамаш гуфти гапо ки оригинал буқаҳои ҳамаш сорти якум. мана шахсоне ки харидор бошанд, поёни экран ба номери телефони соҳиби мола мемонем, маълумоти пурре гифта баъд мана харидорӣ кунтон. Дӯстони азиз, масъалаи дастсафкаш ягон хел мушкилиш нест. Масъалаи дастсафкашам соҳиби мол ташкил мекунад. Мана моло ҳамаш ба дараҷааш зӯр. чӣ хеле ки дар намор мебинедон молои гуфти гапо ки якум сурд. дӯстон, масъалаи хӯрду хӯрокаш, масъалаи саломатиш бениҳоят зӯр. моло ҳамитоба сер мо наворро бировардем дӯстон, ҳисобе ки хӯроки бегонирӯзиши хӯрдагӣ моло ҳамон ҳисоб моло сер. дӯстони азиз, мана чӣ хеле ки дар намор мебинедон моло ҳамаш картинка. мана оянда барои бонӣ кардан бениҳоят молои зӯр мешавад. буқои 700 кило зоид буқа мешудаги молоиҳо. мана масъалаи вазношон бошад аз 350 кило то 500 килое будааст. мана масъалаи вазношон аз 350 кило то 500 килое. масъалаи нархаш дӯстони азиз, килобаркаш 62 сомон мегӯям, боз муомилаш аст. масъалаи нархаш 62 сомон мегӯям, соҳиби мол боз муомилаш аст. мана амолои нағз дер намонтон дӯстон. адрес ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҷамоати Хистиевард бимана. шахсоне ки ҳамин территорию наздик бошанд, онда афпешаш дида харидорӣ кунам меша. авликӯлои бениҳоят зӯр. инҷанда чанд сар ако? 20 сар ҳай. мана 13 сар авликӯлаш будааст. мана дӯстон, мол аяк якдирагиш зӯр, буқаҳо аяк якдирагиш зӯр. мана дӯстони азиз, агар харидор боштон, марҳамат, дер намонитон. ин қафоҳоша бинедон картинка. мана ҳамаш мошини буқаҳо. мана сароша бинедон бениҳоят хушрӯй. амолои нағз дер намонитон. агар буқапояк боштон дӯстон, мана гиритон молое. масъалаи дастсафкаш бегон хел мушкили дастсафкашам ҳам соҳиби мол ташкил мекунам. мутосиам мана буқаҳои бинедон номери телефоншона поёни экран мемонем. мана бо маълумоти пурре гифта баъд мана харидорӣ кунтон дӯстон. мана ина бинедон, қафоҳоша бинедон, аҷоиб де. авликӯлои номер 1. масъалаи нархша килобаркаш 62 сомон гуфтида? 62 сомон мутосиан килобаркаш, боз мана муомилаш аст. мана бухачо хойтон мана пошкити онда дида савдо ка пошкити харитон. пошкити ҳам савдо мешада ако? ана пошкити ҳам савдо мешад. мана видеороликҳои мо якта лайк ёру дӯсто падалиста кунтон. дӯстони азиз, бо шарофати шумо дигар шахсонам мебинам. харидор боштон, дер намонтон. мана молои бинедон, мебинед аяк якдирагиш хушрӯи моло. хуб дӯстон, боқӣ сарбаланду фирӯз боштон. амолои нағз дер намонтон. авликӯлои номер 1 гуфти гапо кити ҳамаш привозной аз давлати Русия омадагӣ. бо гуфта мегузарем, харидор боштон, поёни экран ба номери телефоншон ҳаст. занг занитон, мана харидорӣ кунтон дӯстон. масъалаи дастсафкаш ягон хел мушкилиш нест. дастсафкашам ташкил мекунад соҳиби мо. масъалаи нархаш бо гуфта мегузарем.
62 سومون. وزنش باشه از 350 کیلو تا 500 کیلو وزن داره دوستان. خوب دوستان، تا دیدار، خداحافظ. باقی سربلند و فیروز باشید.